Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 6 ноябри соли 1994 дар райпурсии умумии халқӣ қабул карда шуд. 26 сентябри соли 1999, 22 июни соли 2003 ва 22 майи соли 2016 бо тариқи райпурсии умумии халқӣ ба Конститутсия тағйиру иловаҳо ворид карда шуд. мо халқи Тоҷикистон қисми ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ буда худро дар назди наслҳои гузашта, ҳозира ва оянда масъул ва вазифадор дониста, таъмини соҳибихтиёрии давлати худ ва рушду камоли онро дарк намуда, озодӣ ва ҳуқуқи шахсро муқаддас шумурда, баробарҳуқуқӣ ва дӯстии тамоми миллату халқиятҳоро эътироф карда, бунёди ҷомеаи адолатпарварро вазифаи худ қарор дода, ҳамин Конститутсияро қабул ва эълон менамоем.